Оиди курс хостам якчанд маълумот диҳам. Аз курси мо шумо роҳҳои пулкоркунӣ аз Instagram, аз Telegram ро ёд мегиред. Масалан, барои ҳама ҳозир маълум аст, ки вазъият чӣ аст. Вақте шумо роҳҳои пулкоркунӣ аз социални сет ро ёд гирифтед, барои шумо муҳим нест, ки шумо дар куҷо ҳастед. Дар Тоҷикистон ҳастед, дар Русия ҳастед. Агар рафтед шумо Тоҷикистон ҳам рафтед, ҳоло бисёрии бизнесменҳо тайёр ҳастанд, ки бизнесҳои худро онлайнӣ кунанд. Шумо метавонед, ки барои онҳо интернет-магазин кушода, сари ҳар як интернет-магазин кушодаатон пул гиред, ё ин ки худатон интернет-магазин кушоед, инстаграми дигаронро упаковка кардед ва хулоса якчанд роҳҳои дигар ҳаст, ки агар шумо ин корро омӯзед, ман боварӣ дорам, ки ҳеҷ вақт пушаймон намешавед. Масалан, мо тақрибан 1 моҳ шуд, ки дар Русия нестем, дар Дубай будем, дар Эр-Рияд, мисал дар Хитой қарор дорем. Корҳои мо ки онлайнӣ аст, ҳамааш хуб рафта истодааст ва ба шумо ҳам тавсия медиҳам, ки ҳоло вақт ҳаст ин корҳоро ҳатман омӯзед.